Ман 100 доллар редко мебинам. Исаи нуқтаки чим чикоме? Нутқ. Саволтон ҳатто шунидагим намедонам. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, шуморо бо Иди Қурбон табрик мегӯям. Доруҳои софсавдои мо имрӯз скидка рафтеста, бародаро. Имрӯз, пага, пагаи дигар ва баъди Иди Қурбон то як ҳафтара шумо метавонед скидкаҳои моро харид кунед. Доруҳо барои мӯи сарбурорӣ, ришбурорӣ, фарбешавӣ ва барои харобшавӣ, барои қаддавондан, барои доғҳои сафед ва барои кирми рӯда ва бисёр доруҳо дорем, бародаро. Шумо метавонед дар номерҳои мо занг бизанед ё ки имо, ватсапда бинависем, бародар. Аз скидка дер намонем, бародаро. Инам ҷоҳози вай омадастем. Инҷа акай Ҳусниддинай бар оператори Рептиҷай напурсида омадагай хонимон барои мо напурсида съёмка кардастем. На ақл дорем, на ҳам ақл дорем, ҳам тамиз. Барои ҳамин якум ай ини сар мекунем, барои ки мумкин бигреза баъди акай Ҳусниддин. Мақсад Ака, ака, мегрез. Буро ҳамин қадам куҷо мегреза охир? Лайло, салом алайкум. Салом алейкум. Худтона муаррифӣ мекардӣ? Худтона муаррифӣ мекардӣ? Обшама кор бурдам. Не, дура, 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 дура. Кор ман наметавонам муаррифӣ карда. Не, дар Рептиҷи. Дар Рептиҷи ман нав кор дар омадам. Ҳамин рӯз якум рӯзи кори май. Айс пас эҳтиёт шавед. Ҳозир мо ҳамин саводи вая месанҷем. Не, ман ягон чи савол. Саволое ки дар история мемондам, ту медидӣ, ба фикрам, ҳамон саволое метиҳем. Ягон чи, ягон медидӣ худат ки ягонташа намеёфту. Ҳеҷ гап надора. Бе уҷа бирем, инҷа гармай. Якум савол метиҳем та, ду саволӣ метиҳем ҳамара. Пойтахти Америка? Вашингтон. Медонисти? Медонистам. Медонисти? Ва ама як савол дига метиҳем та: баландии қуллаи Исмоили Сомонӣ? Манам намедонам. Намедонӣ? Рафтагӣ Помир? Помири не. Помирӣ нестӣ? Не. Раҳмат калом. Саломат бошед. Ҳисобе ки нозда мумкин нест съёмка кардан, як намедонам, сабабҳои шахсишай, барои ҳамо дигар ҷой съёмка дорем. Саволе нахонем, иҷозат ая? Савол, савол ихе кунам. Тоҷикистон чанд вилоят дорад? Сета. Номбар. Вилояти Суғд, Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Хоб, раҳмат калон барои ҷавоби дуруст. Соли таваллуд доди Худо? 92. 92. Раҳмати калон. Ҳисобе ки Лолаям коргари Рептиҷия, хатиам моошам тип боша, накам коргари Рептиҷия. Чӣ хел мегардам мусоҳибаш? Не, шӯхӣ кардам. Ма кардумай. Моҳои вари соза рафтем. Қуллаи баландтарин дар ҷаҳон? Эверест. Ҷавобтон дуруст. Высокая гора. Всё, ответила. Да. Эверест? Қуллаи баландтарин Эверест не. Кӯҳи баландтарин айвай? Э, он қулла кахидаш. Нао, маган Эверест. Ҳимолоя. Хулоса, Эверестай, ман шояд доказать мекунам. Ба дар 100 доллара расм ки тасвир ёфтааст? Вашингтон. Вашингтон нест, инҷаш калайку. Ман 100 доллар редко мебинам. Если честно, медонам ки савзака торуш сажнга калай бин. Франклин. Ана, да. Франклин. Хоб, инаи Шо намедонистам. Ҷавоб дуруст дод. Акай Усмин, чӣ сози, хубе? Аҷоибот. Мақсад ту Широки мегири охи? Ту шиноси мои, не, широки мекапад. Ту шиноси мои, халаб мекуне? Мақсад, пеш ай омадан ту метавонисти ки моя бигӣ, ки мо ина омадастем. Сабаб дар чӣ буд, ки нагуфтем? Охи, унам дар барномаи химонам, камераи химонда ма тара гуфтум, сабабша ки ман иҷа омадагиам ки набудам, бо барномаи шумо иҷа омадагиам ки набудам, ай видеотон, ай ҳама чиз уже медонистам, ки чӣ қадр батла хайма тамошо кард, медонистам. Не, мақсад, сторисотонам мекунед, кухнитона миллион бор дидагиам. Намҷа сторисот, хай хел любители сториси вечно мекунӣ, ман мебинам сторисотона. Ман медонистам, ки вайтон шароитон созай, инҷа просто офис нест, инҷа хона, инҷа ҷои зиндагӣ кунитона. Ман инро медонистам. Даже Нозам гуфт, ки ягон чи барои қурутҳо, шакарҳои хали гирем, мо обычно студио бирем, агар пешакӣ медонем, ку чӣ хали шароитшо, ягон колбаса, сосиска, ягон помидор, бодринг ҳам хали мебарем. Айҷа ма гуфтум ки ҳама чӣ доран, шароит доран, биё барои авқот чиз. Шумо ман нафаҳмидем мақсад. Мақсад ҳамин ки меҳмони нохонда худат медонӣ форматш ҳамин ки бояд нагам пешакӣ. Хоб, раҳмат калом. Ва агар шумо мисол на офис пешинатон мешид, шароитон сустар буд, мисол ягон просто офис да мешиден, агар мумкин ки як пешакӣ огоҳӣ мекардем, камтаракам тайёрӣ медидем. Хоб, короче, савол барои минута дароз кардам, ман дароз гап. Кайф кардӣ тоқира? Короче, я савол метим, я савол якчанд савол метим. Вақти ман занг задам, ту хид накардӣ ки ман барои Не, ба худо қасам ман хид накардам. Ман хиёл барои ман якум бор омадам. Хабаргирӣ омадастӣ, хиёл кардам. Ҳамин ҳисоб ман истифода карда бо дарак шудам. Хид кардӣ, камера дидам, дара пӯшидам. Вале агар аёд мо набурад, ҳамин ҷои видео мемонем ҳам кадра. Биё. Ман аҷза надоштам ба худо ба камера мебиё. Салом алейкум, биё. Нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. Ман даже намедонистам дартон кадом, ман нос гуфт ки яке дар ай қафо иши. Хоҳиш мекунам, подсказ канак саволода, ту медонишона. Якум президенти Россия. Россия ё СССР? Россия. Баъд СССР? Россия, якум президент Елсин. Елсин. Ҳа? Ҳа? Зур, зур медониста. Ман барои гуфтам СССР ё Россия? Не, серьёзно. Туғри то Елсин буд. Короче, як вай кули кули сареза медонӣ, ҳам хеле чиз дар Тоҷикистон вуҷуд дорад, кули сарез. Саволтон ҳатто шунидагим намедонам кия чия ҷо. Кия нест, кул. Авай охи. Мақсад ман савол наметиҳам, чуқуртарин ҳамун чанд қай? Ҳама будона мактаб, ту мактаб хонд, вақти шумо мактаб буд? Мактаб нахондагӣ? Мақсад а 1 то 11 ҳамин савол мия мехонем, ноз? Чуқуртар. Ман ҳамин чизе ки рақам қатъи соли таваллуди сусу ҳамин намедонам. Ҷавобша намедонам. Ту рақамакӣ ман ура намедонам ҷо ҷойгир шудагӣ. Не, рақамакӣ напурс, охирон савол напурс. Хаб ки ту. Хоб, не, ман саволои граммар метиҳам. Чуқурии кули сарез 500 метра. Агар ягон дар ки ҷо ҷойгир шудагиам кули сарез? Дар сарез. Сарез ки ҷо дорад? Худат намедонӣ дар ки ҷош ҳамо намемонем, зато Беози. Рафтем. Уже ҷа барнома дар барнома рафтеса. Хоб, сеюм савол метиҳам акай Ҳусниддин. Кули сарез дар ки ҷо ҷойгир шудагиам? Дар савол аҷазир накард? Дар хулай помир. Куҷо да? Мурғоб да. Мурғоб. Ҳам по мурғоб ҳам помир. Тамом успел накардӣ. Мурғоб яке 70 вай километр. Чиқариш 500. Акай Ҳусниддин намурда ка. Хулоса дарозтарин дарё дар дунё. Ман дар бисёр савол мекунам. Дарозтарин дарё. Амазонка касе гуфт, Амазонка значит. Амазонка Нил нест? Нил нест? Амазонка. Хоб, ҷавобш камтар баҳс мера. Як хеҷода Нила, як хеҷода вая, неким ҳози официально Нил дарозтара. Официально Нил дарозтара, неким як хеҷода Амазонка. Мисол ҳози не ҳозира шуда. Ана ками савола дар Яндекс бите, и отвеча и хел наворот метия, ба ҳамин ҳисоб и баҳс камтар вая, ман хотири хиёл метавонам ҳози медонӣ савола. Акай Ҳусниддин охирон савола метиҳам. Пойтахти Бразилия. Бразилия. А историям мебинем, вақт дуруст шуд. Диди чӣ хел ба савол ман историяту бисёр барои ҳам чизо медурам. Хоб, диди чӣ хел ба ҳамҷа ман правильно неправильно ответ метавонам одаму ту мебинам ора. Ман неправильно, бисёр. Зато ёд Камера диққат кам. Ай ҳама неправильно. Ай ҳама неправильнтарин лай метия, лай. Нос почти ҳамаша меёва. Акай охирон савол исм чист? Ту саволои мактабӣ на Исм чист? Не, ман медонам, просто ман ҳозира бугум, не твоё. Бугу. Унав хали мегам ки охи қоида ва қонун чӣ хали. Як як ду як ним строчка меша, ду строчка меша. Не, охи унам чӣ хали қоида қонун. Исай нутқа ки чим чикор мекунад? Номи номи одам ина меод, исм да дохил меша. Ма хали қоидаша фаромӯш кардагим, короче. Аломат, аломат сифата. Исм он исай нутқа ки номи ашёро мефаҳмем ки чӣ хали буд? Ҳо, номи ашёро, номи ашёро. Ки киё ва чӣ чиё ҷавоб мешавад. Охи инам хеле қоидааш қатъия ки ман ӯ рӯзакҳои хизмат биромадам, чизои хизматиро авидум бовард. Аломат сифата, исм нома, аломат вая? Ноз ки надонам, ба ту механдӣ. Хоб, Лолоша, мақсад офиси мо омадӣ, чӣ гуфтанд дар бораи хонаи мо? Ҳеҷ нас пешвоз мо гирифтем. Ҳозир хай овқат тайёр шавад, мехӯрем. Зуд омадем. Ту ами маъқул шумада. Блогерӣ маъқулут буд я соҳа даромадӣ ё ки барқасти он кас нафаҳмид? Не, барқаст ягон кас не мара файрод карда. Файрод карда, не? Хоб, беҳтарин савол метим така. Пойтахти Ирландия. Намедонам. Акай Ҳусниддин, пойтахти Ирландия. Акай Ҳусниддин. Ноз, пойтахти Ирландия. Дублин. Зада ки, на? Чилико шадидам ки Ирландия рафта. Хоб, мерем пойтахт Тоҷикистон. Душанбе. Лолоша, номи пешинаи Душанбе. Пойтахти азику. Номи пешинаш чӣ буд? Сталинобод. Салом алейкум тамошобинони канали Тоқи ТВ, салом алейкум тамошобиное ки бори аввал канали мо даромадагианд. Дар канали Тоқи ТВ мо конкурс объявлять кардагем. Дар конкурси мо сета мошина, дута Opel Astra G 99 сол ба кондитсионер ва якта Nexi 2006 сол бо тонировкаи яксола ва 15 та телефони Samsung A10. Касе ки ҳама билет бисёр мехара, якта Redmi Note 9 Pro туҳфа карда мешавад. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. Билетҳо қариб омадагия. Касе мехоҳад иштирок кунад, марҳамат, билетҳоро дар ҳамин рақамҳои WhatsApp рӯй кунед. Ина номерои картамо. Картаи Сбербанки мо, WhatsApp мо боварӣ дорем, ин мошино, телефонҳоро ҳама одамое мегиранд, ки дар ҳақиқат сахти бад дар кораша ва ӯ одам мумкин ту бошӣ, шанс аз даст надиҳ. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл, марҳамат.